дар ин ҳолат ман фикр мекунам ки ягон мигрант дар федератсияи русия намемонад. дар ҳолате ки шумо агар хитона дар учоти военни федератсияи русия мондагӣ бошед 51 000 сомона дар бар мегирад. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол ҳамин видеоро тамошо кардесай. тамошобинони азизу гироми қадр, дар як мавзӯе суҳбат мекунем ки айни ҳол бисёре аз шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистоне ки дар россия қарор доранд дар ҳамин мавзӯъ баҳсҳои зиёд мекунанд. тамошобинони азизу гироми қадр, як чиза аввалан ба ҳаматон тавсия дода мегзарам. нафарҳоеро ки агар ҳуҷҷатҳош тамом шидагӣ боша ва бихоҳад ки ба границаи қазоқистон сафар кунад, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинем дар ҳамин рақам занг бизанем, бо нархи арзон ба границаи қазоқистон мебарад. дар ҳолате ки занг мезанем, ҳатман айноми магаб занем, бо скидкарам дорад. тамошобинони азиз, акнун ба қисми мавзӯи асосӣ мегзарем. чихеле ки хитон медонед, тӯли як ҳафта ё 10 рӯз мешавад ки як овозаи паҳн шидагӣ ҳастай, яъне дар федератсияи русия гӯё як пешниҳоде шидагӣ буд барои 4 маротиба пули патента боло бурдан оиди шаҳрвандони хориҷӣ. агар ихер логично фикр кунем, вақте ки патент якбора 4 маротиба боло меравад, 20 000 25 000 рубл мешава бигем. дар ин ҳолат ман фикр мекунам ки ягон мигрант дар федератсияи русия намемонад. ва як хушхабари дигаре ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки ана ҳамин гапҳое ки дар даруни интернет баҳсҳоро ба вуҷуд меовард оиди пули патент зиёд шидан, и ягон вақт қабулам намешавад ва ягон вақт қонуншон ба имзо намераса ва ин гап просто гап буд, яъне ки як пешниҳод буд. тамом дурӯғай бигем ҳамин гап, бовар кунед агар хато намекунем. ба ҳамин хотир ман гуфтанием ки бародарони азиз, айни ҳол ҳар як ахбороте ки мешавад, ҳар як пешниҳоде ки мешавад, шумо дарҳол дар ҳамун мавзӯъ паника накунед ва баҳсҳои зиёд ба вуҷуд наёред. вақте ки ягон чи пешниҳод мешавад, ӯ чиз аввалан баррасӣ мешавад, баъдан лоиҳа мешавад. лоиҳа ба ҳукумати федератсияи русия пешниҳод мешавад. ӯ лоиҳа тарҳи қонун мешавад. дар ин байн чанд бигем гирдогаштай. ба ҳамин хотир ҳар чизе ки ҳаст, шумо ай канали мо метавонед ки дастрас кунед информатсияҳои даставерниро. акнун хостем ки ҳамин маълумота ба шумо бигем ки ин гап хатоай ва асос надорад. комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. як кас нависондаи ака бахшишу проверкаи запрет платния ё ки не бахшиш. вақтҳое ки мо як нафара реклама мекунем оиди проверкаи документҳои муҳоҷиро, и проверка кардан платния, яъне ки ӯ қадар нархи қимат несте, ба фикрам 10 сом ё 15 сомона. аҳмад нависонда: ассалому алайкум, ман ҳамаи видеоҳои шуморо тамошо мекунам, хеле ахборотҳои муҳимро мефаҳмонам. акаи сорбон ба саволи ман ҷавоб медодем. ман военной гражданин, Россия военный билет, баъди 27 солагӣ дорам, пропискам времени. мара ба Украина даъват мекунам, пешакӣ раҳмат барои ҷавобтон. дар ҳолате ки шумо агар хитона дар учоти военни федератсияи русия мондагӣ бошед, дар ин ҳолат бале даъват мекунанд шуморо. агар ки дар учоти военни мондагӣ набошед, даъват намешавед. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, мақсад аблава кай сар мешавад, кай тамом мешавад, ҳамаша пурра мефаҳмонди. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ай 1 октябр сар мешавад то 27 ноябр давом мекунад. як каси дигар нависонда: ака ростай ай моҳи сентябр мобилизатсия сар мешавад. мобилизатсия дар федератсияи русия айни ҳол бигем пурзуртар шидестай, вале официально оли қонун ба имзо расидагӣ нестай ки эълон кунанд мобилизатсияда бурда шаванд шаҳрвандо. азизӣ нависонда: салом, чӣ хел граница мегзарӣ? фалшиви ҳисоб мехӯрад граница гузаштан. граница гузаштан фалшиви ҳисоб намехӯрад. чиро дар назар дорӣ ки граница гузаштан фалшиви ҳисоб мехӯрад? алишер раҷабов нависонда: салому алайкум ака, ҳамин гапе ки хизмат то 30 солагира шидай роста ё занакҳои лаби об ровардианша? хизмат то 30 солагира шидагӣ нестай. айни ҳол дар қонунзории ҷумҳурии тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ҳамин тағйиротҳо ворид нашидиянд. як каси дигар нависонда: салом, ман як кӯдаки ноболиғ дорам, метавонам ба воситаи ин кӯдак гражданини Москвара гирам. вақте ки шумо кӯдакдор мешавед дар федератсияи русия, то фарзанди шумо 18 сола нашавад, ба воситаи кӯдак гражданин шида наметавонед шумо. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ягон шинос надорӣ дар донишгоҳи Москва? ман мехоҳам дохил шавам, илтимос ҷавоб диҳед. не, мутаассифона дар ин мавзӯъҳо ягон шинос надорам. як каси дигар нависонда ки бародар ҳозирам 26880 сомон боша ё ки боз баланд шуд пули банк.
айни ҳол то 1 сентябр пули хизмати алтернативӣ 26000 сомона. баъди 1 сентябр аллакай касое ки пардохт мекунанд 51000 сомона дар бар мегирад. қонун тағйиротҳои наве ки ворид шид баъди 1 сентябр қувваи қонунӣ пайдо мекунад. Як каси дигар нависонда салом, сози хуби акаҷон, илтимос ҷавоб диҳед. Мо ду писарем, яктамон дар хизмат кардестаем, метавонанд ҳардумона бубаранд. Дар ҳолате ки дута писар бошанд дар оила, то баргаштани фарзанди дигарира диюмгиша ба хизмат даъват намекунанд. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.